расман муҳориба дар вазни миёнаи ACA Али Багов бо рекорди 35-12 зидди Искандар Маҳмадалиев бо рекорди 6-2 рӯзи 6 феврал дар Москва дар турнири ACA 200. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. дӯстон, агар ба шумо ё шиносои шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем. Ин дӯстони мо аллакай тӯли чанд сол мешавад ки дар хизмати мардуманд ва дар ин соҳа таҷрибаи калон доранд. Шуморо шофёрҳои таҷрибадор бо мошинҳои худ ба роҳат ба граница бурда меоранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Роҳи сафед. чемпиони пешнаи UFC ва ҳозира комментатор Майкл Биспинг боварӣ дорад ки Ислам Махачевро ягон кас манъ карда наметавонад. Биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. фикр мекунем ки ягон кас дар ояндаи наздик Ислам Махачевро шикаст дода наметавонад. ҳатто нигоҳ нокарда ба он ки ҳозир вазни миёна аз дигар вазнҳо зуртар менамояд. ман метавонам ки 20 дақиқа оиди вазни миёна гап занам ва оиди оне ки кадом ҷангувар бояд ки ба Ислам визов диҳад, кадом ҷангувар ба ӯ визофи хуб мешавад. Майкл Моралеси бебохт ҳаст, лекин рӯзҳои наздик маълум шуд ки ба ҳар ҳол ӯро шикаст дода буданд ва боз дигар довталабони беҳтарин ҳастанд. аммо ман фикр мекунам ки Ислам Махачев чемпион мемонад. ӯ шикастнопазир менамояд, гуфтааст Биспинг. бояд қайд кард ки Ислам Махачев аз вазни 70 кг ба вазни 77 кг баромада чемпион Ҷек Делла Маддаленаро шикаст дод ва ҳамин гуна дар вазни 77 кг чемпион шуд ва акнун Махачев ният дорад ки дар ин вазн карьераи худро идома диҳад ва баъди моҳи Рамазон аввалин ҳимояи камарбанд гузаронад. чемпиони пешнаи UFC дар ду вазн Денел Карме ба одамоне ки Камару Усманро барои Ислам Махачев рақиби осон мешуморад ҷавоб дод. Усман яке аз бузургтарин ҷангуварони вазни миёна дар таърих аст. касоне ки Камару Усманро ба назар намегиранд ва ба ӯ шанс намедиҳанд, бояд ба ёд оранд ки чӣ гуна ӯ зидди Ҳамзат Чимаев ҷангида буд. Ҳамзат ҳамаи рақибони худро якто ба якто нест карда истода буд ва бисёриҳо гуфтанд ки агар муҳорибаи Усман ва Ҳамзат муҳорибаи 5 раунда мебуд, пас Усман шанси воқеӣ дошт ки Ҳамзатро шикаст диҳад. бисёриҳо Усманро ҷиддӣ қабул накарда ӯро ба назар намегиранд ва ман бо ин чиз розӣ нестам ки ӯ барои Ислам Махачев рақиби хатарнок шуда наметавонад. агар мо гӯштим ва таҷрибаи Усманро ба назар гирем, пас ӯ рақиби хатарнок аст. Усман барои Ислам рақиби хатарнок аст, гуфтааст Кармие. хотиррасон мекунем ки Камару Усман айни замон 38 сола буда рекорди 21-4 дорад. охирон маротиба дар муҳориба зидди Ҳамзат Чимаев шикаст хӯрда буд ва баъд баргашта моҳи июни соли гузашта Хоакин Баклиро шикаст дод. дӯстон, ба фикри шахсии шумо Камару Усман ҳоло ҳам хатарнок аст ё ин ки вақти ӯ аллакай гузаштааст? тобҳоби ҷангори вазни сабуки UFC Арманд Сарукян умед дорад ки Ҷастин Гейҷи Педи Пимбледро ба нокаут равон мекунад. ташкилот Пимбледро чемпион кардан мехоҳанд, чунки ин беҳтарин шанс барои ин корро кардан аст. онҳо медонанд ки агар Педиро зидди ман монанд, пас ӯ шикаст мехӯрад ва дигар ситора шуда наметавонад. Гейҷи барои Педи рақиби осон аст, чунки Ҷастин аллакай калонсол аст. ӯ як-ду муҳорибаи дигар мегузаронад тамом. аз ҳамин сабаб ба ӯ имконият доданд ки барои камарбанди муваққатӣ муҳориба гузаронад, чунки ӯ чемпиони доимӣ шуда наметавонад. Пимблед медонад ки ман барои ӯ рақиби хатарноктаринам ва агар ки мо ҷангем, пас ӯ мағлуб мешавад. барои ҳамин ӯ аз муҳориба зидди ман тамоми умри худ мегурезад. лекин ба ҳар ҳол ман умедвор мешавам ки Ҷастин Гейҷи ӯро ба нокаут равон мекунад, гуфтааст Сарукян. ногуфта намонад ки муҳорибаи унвонӣ барои камарбанди муваққати вазни сабук байни Педи Пимблед ва Ҷастин Гейҷи аллакай рӯзи 25 январ дар турнири UFC 324 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. ба фикри шумо дӯстон, Гейҷи Пимбледро ба нокаут равон карда чемпиони муваққатӣ шуда метавонад ё ин ки Пимблед ӯро манъ мекунад? фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонобуду сарбаланд бошед.